акай ҷо хуб, саломата хубай. Бори зиндагӣ. Акай ҷо шо шогирд омад. Шогирд инами нав кора сар кард. Инами дастш омаде сеира. Неша усуста ёд мегир акай ҷо шо. Ина акай Зоиршо ҳама тенҷи амуни бачаҳои ина документашона гирифтиян. Масса спурдем ҳама тенҷи ина ини бачаҳои химунай. Ина документашон ҳама да дасташон ҳама садай ина рафтесем ҷой. Ина акай Зоиршо карочи ина мо расидем мақсад ки ҳама тенҷа ина яка ина тамом ина бачаҳо ҳама расидиян. Ина ини бачаҳои химунай. Ина чӣ мегӯед да акай Зоиршо чӣ гуфтани бародар? Акай Зоиршо рамад калон хайраму саломат рафтим спуридим ҳамара ина бугаштим мем. Боше. То чӣ гуфтани? То чӣ гуфтани? Бабоварӣ рафт.